деҳаи ман пораи хоки ватан. ин гуфтаҳои шоири ватанпарвар қаҳрамони тоҷикистон зиндаёд устод мирзо турсунзодаро сокини деҳаи лархоби деҳоти тугарак ноҳияи восе абдусалом ҷумаев сармашқи фаъолияти худ қарор дода бо шукргузорӣ аз сулҳу суботи комил баҳри татбиқи дастур ва ҳидоятҳои роҳбари давлат дар доираи корҳои ободонӣ ва сабзу хурам гардонидани муҳити экологӣ дар заминаҳои бекорхобидаи боир ин боғро бунёд кард. аз моҳи январ аз 2022 сол сар карда дар замини назди ҳавлигӣ зиёда 100 намуд дарахтҳои сояафкану мевадиҳанда ва гулу буттаҳо шинондем 2022 солда. хоб замини назди ҳавлигӣ ҳам дарахтҳои сояафкан ва ҳам дарахтҳои мевадиҳанда дорад. дар замин бошад ина маҳсулотҳое ки мана ҳамин дар хоҷагӣ истифода мебарем. мана картошка шинондагӣ, хоб мана пиёз, сир, чеснок, гашнич, укроп, хоб хайна михали маҳсулотҳо. боғи мазкур аз дарахтони сояафкан ва мевадиҳанда иборат буда барои парвариш ва нигоҳбини он дар корҳои мавсимӣ 30 нафар сокинони маҳаллӣ ҷалб гардиданд. себ, олу, зардолу, нок, чормағз ин дарахтон 6 сола шуданд. соли сеюм мешавад ки ҳосили фаровон медиҳанд. ҳосили баланд метиҳад. ҳосила мо ина бурда қисмҳои ҳарбида метиҳем. мана дом инвалид дорем, ноҳияи восе участка правда дар уҷада метиҳем. ана ба ғайр аз ин хешу табороам ҳамсоям одамои бегонаам омадагиё ҳамин ҳоҷат доштагиашон марҳамат бигирем мегӯем вақти ҳосил шиданда хеле тақсим карда метиҳем. ҳам худо монда захира мешавад. савдо бозор намебарорем. то ҳозира баровардагӣ нестем. хай дидем ки ҳосил бисёр шуда исриф шидан намебонем. барои даромади иловагӣ кида лозим нест. ба мисли ин гулҳо инҷо гулҳои гуногун парвариш меёбанд. садбаргҳо аз минтақаҳои гуногуни кишвар оварда шуданд. фасли гармо боғи бунёднамудаи абдусалом макони истироҳату фароғати сокинони деҳа ва меҳмонон гаштааст. абдусалом ҷумаев духтур аст. дар клиникаи шахсӣ беморонро бо усули гиёҳдармонӣ табобат менамояд. боғкорӣ шуғли берун аз фаъолияти кориаш мебошад. дар пеш нақшаҳои калон дорад. ӯ мақсад дорад ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар корҳои ободонии деҳа ҳамроҳ бо дигар саховатмандон саҳми арзишманд мегузорад. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.